خب السلام علیکم دوستان عزیز. همه کسا خوش آمدید به افیر ما. زحمت کلان شیر بچه ها برای دستگیریتون، برای لایک و دست کلانتون. همه کسا شیر بچه ها خوش آمدین. دوستان عزیز خوش آمدین همه کسا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و کمی اربای خوب هستین انشالله. سوالین خوبین اکا انشالله سلامتی و خوبان. دوستان عزیز ما دیروز همین برادرمون اکا مهربخش که مقصد به دربارتون نقل کردیم دربارشون соли таваллудаш 1990 мақсад ки 20 сали солаши дар ҳамин рӯи ҷойга ҳастай бародаро. аз ҳаматон эҳтиромнак хоҳиш шед бачаҳо, мо ягон корт ва ягон карта ягон зубор намекушем. Просто бодорем каналаша подписия накунед бачаҳо. Мақсад ки бародармон аз ҷош хеста наметавонад, инвалидай ва иншоалло ки боз беҳтар хубтар мешавад бачаҳо. Привет. Хуш омадӣ бародар. Акай Амиҷон хуш омадӣ. ҳама каса дӯстони азиз хуш омадед. Дар омадан аз он лайкҳоро бизанед ва подписия закунед. Ана навори навро партофтем бародаро. Мошинҳои фурӯшӣ ҳастанд. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Акай Насим Теҷи. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ҷамшед Ҳасанов хуш омадӣ бародар. Эҳсон салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Амиҷон бародар ҳаҷ нанависта комментария. Хуш омадед дӯстони азиз. 23 нафари лайкҳоро бизанед. Ана иншоалло ки боз беҳтару хубтар мешавад. Ака сози хубӣ радной мешавад. Худо бахш ки шумо хуб ҳастед бародар. Акай Аҳмад ТВ 97 хуш омадед. Дӯстони азиз лайкҳоро бизанед ва касоне ки мақсад видеои навро интизор буд, видеои нава партофтем дар YouTube канали худмон. Дирӯз тамошо карда будем бародаро. Ана мошинои хонаҳои фурӯшӣ буданд ва трактораҳои фурӯшӣ буданд. Мо пешкаш кардем як бародаре ки мақсад ана камтар маъюб буд, гуфтем каналашо дастгирӣ кунем. Салому алейкум ва алейкум ассалом. Хуш омадед ака. Акай Аминҷон Ҳамроҳхонов. Помир 04. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Али Адиноки. Акаҷон салом, ягон кор ҳаст реклама мекунем? Як кор ҳаст реклама мекунем? Ва алейкум ассалом бародар. Агар ки мақсад ана кори хеле бемашинагӣ боша, мақсад ягон чиз фанда федеб ки надошта боша, мо рекламаш мекунем. Садриддин. Ва алейкум ассалом. Ака мошин дар кор. Чӣ мошин дар кора бародар? Наменависам дигар. Не бародар, ҳар чӣ мақсад менависед. Вақте ки ҷа дур омадӣ бародар, ҷамъа чанд кас тамошо мекунанд. Мумкин нест дар кор нестам. Мақсад аз агар ки омаданӣ боша, пеш худам чӣ гапе дошта бошӣ беда пешам бигӯ. Дар кор нестай. Ака на канал кушоди як дастгирӣ намекунӣ. Бародар чӣ ба дастгирӣ намекунам? Дар WhatsApp мо равон кун привет. Окей, раҳмат, зинда бошед. Акаҷон ҳамин трактори педарӯз 80 видео карда партов ака. Зинда бошӣ акай Ҷамшед. Дирӯз видеои трактора буд. Трактораи фурӯшӣ буд. Кадиме ки ман тамошо карда набошам, бидоед тамошо кунед. Land Cruiser 80 дар кора ака. бародар Аминҷон Ҳамроҳхонов, мақсад ягон гапи шахсӣ дошта бошед, дар WhatsApp муроҷиат кунед. Ман ба чӣ хотир эфир мекунам? Барои хотири подписчикон, барои хотири мақсад тамошобинам ки
паго чӣ хеле мошин мехоҳам ва чӣ хеле дархост мехоҳам ва пешкаш кунем. Ака ҳаст ё ҳамунҷо рабин ака як чо беда гӯшт ҳаст да пакета. Ва филм мебикунед шумо. Салом алейкум брат, кем еде партаем бозур мешава. Ва алейкум ассалом ака лутфулло хуш омадӣ. Насиб боша бародар пага хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Ҳамҷо рабин ака як пакет сафеда. Амои чумбули ҳам ки мунда дошт. Ихали чия? Гӯшти мурғ ака. И гӯшти мурғ нест ё? Гӯшти мурғ нест ака. Номеро тарой кун. Номерои ман ака да ҳама видеом навистаги анамаё. Номерои ман ака акаи Ҷумахон Сангоқ бародар да ҳамаи чиём навистагиам. Сурат дорад парто. Салом алейкум аз номи ёбон биги лайка. Ва алейкум ассалом Лев хуш омадӣ бародар. Зинда бошӣ раҳмат барои дастгирит. Чӣ гап пайда иҷа Акбар Сафаров. Ҳичи просто бародар суҳбати дӯстона. гап нест акаҷон худованди меҳрубон нигаҳбонтон барои кортатият ба пеш акаи Насимтеҷӣ. Зинда бошӣ акаи Ҷамшед Ҳасанов бародар. Ҷумахон Сангов мана шинохтӣ не бародар нашинохтам то. Ака ватсаптона якиҷо биёвем радноиҷон. Аҳмад ТВ бародар дар ҳамаи видеои ма ватсап навистагиам ва дар описание навистагия дар хулоса дар ҳама ҳамин ҷои канал медоред любой ҷои канал навистагия мара. Шапка ютубам навистагия. Намедонам. Салом сози хуби салом ака мошин Мерседес дар кор караван. Мерседес караваниша бародар ва алейкум ассалом. Ана насиб боша пешкаш мекунем иншоалло. ҳамкор чӣ хел намешиносем бародар нашинохтам то охир. Нашинохтам то. Фармуд бародар зинда бошӣ фақат ба пеш. Гап нест ака Акбар ба пеш брат лайкора шаташап кардам. Роид кардем биги радной. Зинда бошӣ бародар ака Лутфулло. Ака кай вақт меёвӣ қаттит камтар гап занем. Вақтам камтара кард бародар нашоти чизе ки мақсад гап занем боши голос равон кун. Ман иншоалло ки кӯшиш мекунам ответ бидем. нол ҳафт. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ бародар. Назрия Зухриддин 88 хуш омадӣ. Салом ака як опелодути дар кор ҳастай. Гап нест радноиҷон зинда бошӣ. Зинда бошӣ ака. мо ғарибдин ҳар рӯз тамошо мекунем раҳмат брат. номер тати. Номер ман барои реклама дар корда бародар. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Воскресенье куҷо кор мекардем чӣ хел нашинохтем. Ва алейкум ассалом акаҷон хуб ҳастӣ? Мошини 07 дар кор. Иншоалло меёфтем бародар. Связ часпидааст ака Меҳрубахш. Дӯстони азиз, дӯстони аъло кадме ки мақсад
кадме ки дар ҳамин канали яка подписия кардагӣ набошанд, просто ана дурем подписия кунед. Иншоалло ки боз хубтар Apple мене реклама илтимос. Чӣ дорӣ реклама бародар? Акай Меҳрубахш интернет часпидест аст бародар. Ҷумъахон худта шинос ки бародар нашинохтем. Васқичина як ҷо кор мекардем. Чӣ хел нашинохтӣ? Нашинохтам рост. Хуш омадӣ ака, хуш омадӣ. Акай Меҳрубахш каналам гапчап. Реклама, чӣ рекламат кунам бародар? Салом алейкум. Менем Apple илтимос. Канали гапчап. Хеле ман канала реклама намекунам бародар. Канали гапчап. Салом алейкум ака, Мерседес меёвӣ? 50 тада. Мерседес 50 тада бародар, ҳамрӯз 2 Мерседес ман реклама кардагӣ будам. Ана мошини Мерседес компрессор буде ва мошини якта дигар. Номеро ман дар ҳама видео нависагам +7 962 956 30 18 бародар. Дар филми туркӣ кор мекардӣ Ҷумъахон ҳамон нестӣ бародар? 23 нафар дӯстони азиз хуш омадед. хоб шербачаҳо пагаҳ хонаҳои фурӯшӣ мешаванд, насиб бошад иншоалло. Ана аз кадом шаҳру ноҳияҳо ва аз кадом шаҳрҳо дар кор бошанд ба шумо бинависен. Иншоалло пешкаш мекунем. Ёфтед. Зинда бош ака, шинохтам та. Хуш омадед акаи Ҷумъахон. Акаи Меҳрубахш интернет часпидест, ростӣ гап дар барои ютуба набуд аз интернети шумо. номерои ватсапам бинавис Зухриди 88 бародар, дар ватсап равон мекунем иншоалло. Сечка меёвӣ? Максимал чанд сум? Чида бародар мегӯ сечка меёвӣ? Сечка бародар меёвем, сечкаи простои ҳамин рӯз парт офтем 37 000 сомон мегӯ срочно сум дар кор будеш. Ана намедонам дар киҷо буд, дар Фархор буд, худо дурӯғ накунад, ё ки дар шаҳри Хуҷанд буд, ба фикрам ҳамихелиё буд. Короче, ана где-то бигӯем ба 33-34 тара медодаш нархи охиришта. Кадме ки дӯстони азиз мехоҳам мақсад бо ҳамроҳ ман видеовизу гап зада ҳамихел ранги ҳами акамон. Ана чӣ саволе дошта бошед, марҳамат дар ватсап равон кунед. Ман дар промои эфири қуш мекунам, гап мезанем. Ака замини фурӯшӣ ай тарафҳои Душанбе бубон. Гап нест акай Муҳаммад Қурбонов, хуш омадӣ бародари азиз, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Ана насиб бошад паго иншоалло ки пешкаш мекунам. Зинда бошед ака. Аз шаҳри Ваҳдат Қурбон, аз шаҳри Ваҳдат ягон табиё то 20 000 сомон аз замин. Бародар аз шаҳри Ваҳдат ростӣ гап 20 000 намешавад ростӣ гап ёфта. Зефир максимум нест. Не бародар, нестай зефир. Худованд низ Насимҷон чӣ хеле бураҷон мешавад, худо ба шукр. Не акае ки дар Москва даён. Худованд нигаҳдор бошад ака. Зинда бошед акай Муҳаммад.
Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Соди хуби ака, саломатиҳо хубанд иншоалло? Дар куҷоӣ? Дар теҷикидай не ака? Алҳамдулиллаҳ раҳмат. Зинда бошӣ. Дӯстони азиз, дирӯз ҳамин акаи меҳрбахша реклама кардагӣ будем бародаро. Ана собшес таваш мекунем, ака дастгирӣ кунем, канали 391 подписчик дорад. Иншоалло ки боз хубтару беҳтар мехоҳад чил дада. Шумо мечаспа ака, бале. Иншоалло акае ки меҳрбахш насиб бошад, пага рекламат мекунам дар ютубе хе барои хотире ки шумо Тоҷикистон часпидесен. Ози шуморо ака қатъ мекунам. Боз як бародар дига дамҷа нависидад ки мақсад моро ана видеовизо қади гап занем дар прямой эфир. И бародарам добавит кунем, бо иншоалло ки дар хати алоқаем ака, хати шумо. Ози бародар Назриев Зухриддин 88 бародар ози як дақиқа аз сабр кун, ман чира роит кунам, силка роит кун бадуроба. Ози як дақиқа бародар. Ассалому алайкум. Умартиҷи ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ ака. Хуш бошӣ. Салому алайкум. Хуш омадӣ бародар. Хуш бошӣ. Ака Сози хуби иншоалло насиб мешавад. я Худо ба реклама шукр. дам. Акаи умартиҷи сози хуби бародар. Хитам Тоҷикистонда бародар телефон часпидеса интернете. Не, ма Дамаско. Бародар Тоҷикистонда ки ҷодай мегум? Не, ма ака Дамаско, Дамаско. Белгирида. Дора сугирсоз. Гуфтум як канал ма реклама кунем. Канал ду канал дорам баро. Дӯсти ази интернет часпидеса, овоз наомадеса соз. Намасоз. Чуна видим али курди. Алло. Овзом. Акаи умартиҷи хуш омадӣ бародар. Мехоҳӣ дар чӣ бо ҳамроҳи ман суҳбат кардан ака ку як айбари боло бигзар рости гап. Хеле чӣ чахчах кардагӣ нестем. Алҳамдулиллаҳ соза. Зинда бошӣ ака, ҳамавақт соз бошӣ бародар. Аллоҳ нигаҳбон. Гап нест акаи умартиҷи, худо нигаҳбон. Я бурга ака бахшиш ҷо. Часпидести Мечаспа. бародар, акаи Зухриддин интернет часпидеста рости гап. Мечаспа. Бале, бале часпидеста. Ака я реклама кунем. Мақсад подписчиком бисёр шавад илтимос. Канали шумо дар бораи чия бародар? Идеятон чия мақсад? Соза. Идеяи мақсад инта ёрдам метӣ мардумакун та лангари бурам та. Бародар рости гап вапше озат нафҳамдесам шумо чӣ гуфтестем. Дар WhatsApp муроҷиат кунед, иншоалло чӣ хидмате бошад ман мекунам. Ман мегӯям канали ман барои одамо ёрдам метим ку ана мо барои мо. Часпидести ака, часпидести рости гап интернетет. Часпидасе. Ку сисада тай чио. Созай. Тай ҷуба. Бини чӣ созай бародар интернет часпидеса? Якум бола биромада наметонам. Беҳтарин идея. Иншоалло бародар як дақиқа ана акае ки умартиҷи ҳоз бе силка равон кунем, шумо бидоред дар иҷа.
ма чӣ хел бидурам. Бинед шумо киям бародар? Беҳтарин идея. Шумо як чӣ хидмат расонед бародар? Насимҷон сози хуби саломатии хубай ва мешавад худо ба шукр шумо хуб ҳастем бародар саломатии хубай иншоалло. Акай Умартиҷи бародар силка равон кардам ҳамура биҷиқ рост бидурад ма даҷа чӣ мекунам разрешин мекунам дурем ва бинед бародар киен шумо рости гап номери ватсапа бигиред дар ватсап равон кунед иншоалло ки ман чиз мекунам суҳбат мекунем. Моро мегем аммо боло бироем камтар идея бидурусти гап. Бародар дар ватсап муроҷиат ки ман силка равон мекунам боло мебурад чақчақ мекунӣ. аз як лав бародаро фаҳмӣ аз ҳаматона иншоалло қабул мекунам. الله وبركاته. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. وعليكم السلام والشكر يا أستاذ خوب. худо ба шукр сози хубе ака Умар саломатиҳо хубанд? ماشي شكرا يا الله أستاذ شكرا شما. чӣ ҳол дорем бародар? бо гуфтум ака пешравиҳо таи сад шидестанд гуфтум моро намешиносӣ? подписчикай бача меовиди бародарон. Конечно бародар. Акай беник бародар дар ватсап навис иншоалло баъда акай Умартиҷи иншоалло ботара боло мебардорам. чокади ака кадом тараф одаи худо акай Умартиҷи? Ичи да Твер. Город Твер брат. кор бод чикадай охи содай охи? Меша шукр Аллоҳ майда када. кам он дастгирӣ кун ака таи 100 та шид баъд дигар сопче савона мекунӣ дига. Да нест охи ман навиза ватсап. Хемин да корм бахда YouTube кам медорам. реклама ямун чира чӣ мекунӣ ака худоёд реклама ямун фабрика худаш реклама кеса охи худам муроҷиат кардам. Не мара менависам баша. баъд дар ҳар як чӣ барои реклама менависӣ чиза номерота Чира? номерота барои ҳар як мақсад номеро амура мерезонам ки мара менависа ки аму видеоро партом вақт мекунам баъд. не мисол мақсад ки чӣ хел бигум бародар амир шуморо барои чӣ хел муроҷиат мекунам барои реклама? Дар ватсап менависам мебошад ватсап менависам ман қабул шуд. медон дар ватсап ҳамун номерои ватсапон аз киҷо мегиранд аз шабка ютуб мегиранд ё ки дар ҳар як видео даст айтра? аз шабка ютуб меомад. беҳтарин хайр созе беҳтарин ака пешравиҳо хубанд охи ака ӯ шот видеоро мегӯфт хеле мақсад видеои чӣ хел бигум видеои хитам нестам партуфтанаш мегирам серано подписчик омадесааст. ман серано ба худо кам видеоро гирам ки одамоша мепурсам аямун ҷо менависам мегӯям ки ба аммо одаморо хеле менависам ба жалоб мезанам ба худо. не мақсад Instagram мегирам ай кадом мепурсам ҳама видеоро мегирам мепурсам одаморо мегӯям баги ман мегирам га не акай беник нависааст ки мегӯяд 31 казбу мегӯяд дар прямой эфире акай Умартиҷи дуромад 6 нафар шид. тарсам набаша. ма добавит кунем тимот акай Зухриддин бародар оз добавит кадем связь часпидеса буд. хай ака морам рости гап баша воло часпи лабай рост мегӯям ман один грифа небаша. ҳозир тарсам ку. хай ака номаълум чӣ гап шид. як бори дигар мега насиб боша ҳозир бародаро як бори дигар мақсад эфири аз сарака сар метиҳем бо чӣ хеле одамои нав медорем бо суҳбат мекунем. ман эфира барои хотире ки як бародаро мара муроҷиат карда буд ин маъюба мақсад 20 сари соли дар ҳамун ҷойгоҳ ховай гуфт ки ака рекламам кӯ
ما گفتم که گوستی همرا قبول کنم که توجیکستان دابا چسبیده است اینترنتش همرا گفتم که چی کنم ака беник насиб боша қати ака уматиҷи ядда мину суҳбат кунем силкара ки равон кунем баъд мо ба шумо суҳбат мекунем иншоалло ами ман собше самон собше не худо бубуро ака аҷа ба мешава хама чӣ медорам بالله خیر نمی‌رم عجب می‌جقم می‌شم نکیچم ака наи мужунсити ма канали фурӯшӣ дорум бародар канали фурӯшӣ дорум насиб бошад агар хадун ани бошед дигар каналҳорам дорум 3000 подписчика дорум мефурӯшам не ами соза не соза ами эфире бозе ждат ки акай беник насиб бошад ана дар WhatsApp ки нависта бошӣ ма силка ҷароид мекунем ам будро ма аҷар разрешит мекунем туғри мешава дамиқа ака уматиҷи 80 чанд қариб тай 90 кади ягон прямой эфир кардид аму میکنم افیر не ки баъд خیلی وقت кам медуря не эфират نه 20 کس می‌داره داشت 50 کس در موده خب беҳтарин хай мешава соза ягон михали конкурс кун ягон михали муроҷиат кардаги несташ шумода میکنم من خبر نمیکنم به خدا من نمی دکلام کس میکنم به خدا چی ака ман می‌نویسم фақат ами авиакасса граница қабул кунам ака ки накунам дигар боша ман қабул накардисам من به خدا نمی آدم دمی واتساپ می‌نویسم به خدا قبول نمی‌کنم چه بچه تا کار бале میگم وقت من برم бале ببینیم برای گرانیسا می‌نویسم اصلا نمی‌کنم фаҳм ака мара гуфт як конкурс кун гуфт ки канал тамаи харам гуфт 150 000 рубл чиш накардам гуфтем дар кор нест باش نه نفروشش به خدا не тай من 34 من 000 به خدا подписчика من هم یک уҷа ку ساعت ака هزار یک بچه ندارم уҷа ку ака тай 34 000 подписчик дошт гуфт ки мақсад аввал 50 000 мепартомад ана чӣ мекунам 50 000 рубл мепартомад ман ба як бозӣ ман бигзардам хулоса 3 сали бозӣ ман мегзардам канала полни чӣ мекунам ана васланед мекунем эти канала гуфтам не дар кор нест خیلی من هم میگم که به خدا قبول نمی‌کنم بسیار می‌نویسم هر روز می‌نویسم برای رکلام خیلی وقت ندارم وقت کم دارم хай ки акай уматиҷи саломат бошед аму бародарум беник нависеда дар WhatsApp амира боло кунем аму видео охиронгӣ ака як собши аст ака бо миннатдорем иншоалло ами акай кира дагости қабул кунем акай хоб ина бародар дӯстони азиз хушомадед ҳама каса 20 нафарен навори оянда навори пагак хонаҳои фурӯшӣ мешавад шаед бачаҳо бинависен хона замин ягон чӣ мақсад дошта бошем ва пагак рекламаш мекунем акай зухриддин бародар ҳозир бояд навбати беник бародарам наирад боло ки кунам иншоалло боз хуб мешавад ассалому алайкум Салом алейкум. So'zi xuba ekan, aslında salomatiyat xuba ekan. ами хушомадед бародар ами хитам дуромадӣ мегум одамҳо гирезонику Ne inşallah nome girezan hama kasa salom aleykum ne nafare ki dar efirta eka o بود باشن ki joyi هستن نیستن اما تاکشتا بالچکوی ماشین هم فکرم зинда бошед беник бародар интернет همینجا یک часпидест برادرم аст همینجا یک برادرم زهریدین نام داشت چینم داشت اما بیچاره چه گفتنی بود که اینترنت چسبید همراه نمیتونه با دیگه سرکت دباوید کنی کام بود چیزی گفتنی بود бародар беник овоз наёмадест аст часпидест аст интернет نه آیا برای پایامدگی و بپرس مقصد شده از یعنی هم پایامدگی بر بپرس که وزمت شده آره اوزی ما برام
беник бародар часпидест аз интернетет. Ягон касое ки мақсад дорад ки интернетет соз бошанд бародаро. салом алайкум. Ва алайкум ассалом. хуш омадед. пайгом мени эфир. Ак худо медона бародар. то пагар аку зинда бошем агар ма и эфира бародаро ба хотир акай меҳрбахш 1990 тай комментар нависист аст. ба хотири ҳамон акамон кушодем. акай меҳрбахш бародар як бори дигар гости ҳамроҳӣ кӣ акай меҳрбахш канал ма ҳозир соҳибшӯи сокин илтимос шединад. Чӣ канал доред ты бародар? Ма бидорам бибинем. хайпаи хеле сӯ бошам аз соҳибшӯи сона мекунам бародар. 22 нафар хуш омадед дӯстони азиз. шербачаҳо пагон насиб боша хонаҳои фурӯшӣ мешавад банависед ки мо аз кадом шаҳру ноҳияҳо пешкаши шумо кардем. силкаша равон кунам. Не силкаша равон накард бародар. просто бугӯ дар бораи чӣ яй мақсад пеш бурдеси ту. агар видеои худат боша видеои диздиам видеои дизди дошта боши ман қабул намекунам. соҳибшӯи сона мекунам. контенти худат боша бояд. сози хубе ака? ака ма қаттитум. Зинда боши акаи Али, хуш омадед. худо ба шукр, худо ба шукр. не худам гап медонам. саломатиё хубан акаи меҳрбахш, чӣ ҳол дорӣ? зинда боши ака. мо аз подписчикои мо ака худо чӣ мехоҳӣ аз подписчикои мо? боша ҳама мара дар каналам подписаться кунам. акай зухриддин, бале и бародарон маззаш нестай ана маъюбад бародармон 20 сари солши дар ҷойгоҳ ховай. бале 20 сари солши ана дар ҷойгоҳ ховай бародаро. солиш 1990 соли таваллудаш. просто чӣ хел бигӯм бародаро ира ма историяша дина дар видеои охиронгин дар навори тракторҳо мақсад гуфта нӯша кара ки моро муроҷиат кардагиай. просто ин на зубор мехоҳад на пули як аз дигара мехоҳад. На гуфтааст ки масалан мо дастгирӣ кунем ба субок шуда. просто гуфтагиай бародаро ки аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунем. тамом. каналаша мо дирӯз рости гап реклама кардем. аз ҳамин канали мо 50-60 одам даромадаги тай 70 одам подписатсия кардагиай. мехоҳад ки каналаш 1000 подписчик шавад бародаро. 600 нафар дига намерасад. як ҳаракати хеле дӯстона мекунем иншоалло. ҳамин акай меҳрбахш матра ваъда метем иншоалло ки худам ваъдат метем ва ваъдаи мардаки иншоалло ки ман каналта худам 1000 подписчик мекунам бародар. иншалло худованд шуморо қатъиамо нигаҳбон бошад. зинда боши акай меҳрбахш. дар ҳаққи ғарибот чӣ гуфтани? дар ҳаққи дина одамое ки тара подписатсия кардан чӣ гуфтани ака? худованд нигаҳбоншон бошад. ҳар ҷой бошанд. омин омин ака. зинда боши ака. ҳамин қадар гуфтим мо миннатдор ҳастем. иншоалло ки дар ҷаволи бародарое ки ҳастанд каналшон канали подписчикошон бисёранд. вора ман гуфтагиям ана ирӯз мошинои фурӯшиши акаи меҳрбахш рости гап амура гуфтем ки бо пага чиз мекунам. пага насиб боша видеои пагада хонаҳои фурӯшака реклама мекунам. силкаша мон сразу бидураям подиш кунам. насиб боша бародар беник ҳавзи ҳамин акамон дар ҳаминҷа комментаре нависта буд. ҳамин болои комментареша биҷа акай беник рост дунӯ каналаш медурая.
дӯстони азиз 20 нафарен, 1000 раҳмат калон ки мо тамошо кардесен ва падеш кардесен. Як дастгирии дигар дар корае ки мақсад ҳамин акамона ана подписчикоша хезондан дар корае, тай 1000 подписчик кардан дар корае. Тамом бародаро. Иншоалло ки боз беҳтару хубтар мешавад. Навори хуб кардесаз. Клюз нада. Дай. Тамом ина клюз шметимози бародар. Клюз шметимози нака меҳрбахша. Озеку. Назем медуратор. Клюзш додум бародар ки ана акай Беник ба акай Меҳрбахш бародармонад клюзш додум. Будурен ҳама каса шербачаҳо подписата кунен. Агар ки мақсад ихелӣ ки набурад, дар мо поиски YouTube Меҳрбахш 1990 нависен. Меҳрбахш 1990 нависен. Каналиш 300 390. 391 подписчик дорад. 390. Иншоалло бародар акай Умартиҷи амози ҳастай мегумад подписатся мекунад. Ана аймун силкаи каналма бо субшия сад мекунад. Ай бародаре ки оли нависад TikTok тиҷе ду канал дора. Каналиш тай 90000 подписчик дора. Иншоалло ки рекламаш чӣ мекунад. Ози бумоз охир ки Беник бародар, агар ки мақсад шумо буфаҳмед навори тракторо, дина навори тракторо буд. Хуб гӯш кунед бародаро. Навори тракторо буд. Силкаи комментарий, силкаи видеош каналаш дар ҳамонҷа мондагия ҳама каса просто ами бародарон Беник. Бародарон Беник бидуро силкаи каналаша бигир. Бинавис ки силкаи акай Меҳрбахшай. Канали Меҳрбахшай бугӯ бинавис. Одаҷа акай Зухруддин айнаи бародаро ҳастан подписатся мекунед иншоалло. Акай Беник бидуро як ҳаракат ки хеле биё бародар силкаша. Силкаи каналша. Меҳрбахш 1990 391 подписчик дорад. Хоб бародар клучи метрам. Ина клучи додам бародари азиз, клучи додам. Мара клуч бите биёро силкаша. Ина бародаро ҳаматуна клуч додам, не ки силкаи канали хитон напартоин. Силкаи канали акай Меҳрбахша партоин. Дастгириш кунан. Иншоалло ки дамиҷа 400 волош мекунем бародаро. 391 подписчик дорад. 391 подписчик дорад. Ҳаракат кунем дами эфир ақаллан 10-20 нафар подписач кунем. Боз мак пага хидам, пага рекламаш мекунем. Як ҳаракат мекунем шербачо ҳамира каналша мехезонем. Акай ки бародаро акай TikTok тиҷида ана канали акай Меҳрбахша part of силкаи канали акай Меҳрбахша дӯстони азиз. Бидурен шербачо ҳама касаи хеле дастгири иншоалло ки дӯстона кунен. Подписатся кунед. Айноми канал ме як комментарий беҳтарин менависед. Бародар суҳбат кардан намешавад. Часпидест аз шумо. Ҳозир акай Зухруддин худо буди занг зади мара. Закрепитеш кун. Ман субшесташ. Акай Меҳрбахш. Ина акай Меҳрбахш ё силкаи каналта. Ба фикр силкаи канал губуши. Чикор кунам акагане? Ҳеч нака, акаг ясамакни. Закрепитеш кардам ака. Алё. Як Насим Теҷа меган он YouTube канал митага дега мутанига катайкунад. Я дашави хошан мехеза шомадид ба канали. Ира бро ай эфир часпид. Бро вардимаш акай Беник бро вардимаша. Биё акай Зухруддин як бор дига хилиб дро бародар. Ку чи суҳбат кардани.
بخشش rahmat betiyam Va aka. alaykum va alaykum assalom va rahmatulloh. Xush omading Bخشش aka birodar. rahmat betiyam. Aka chi ami kanali mana subscribe kin ta kamera bas kanali ma 270 подписчик дорад. Надора aka. Айста гап табугу биродар часпидести. Мегум ami kanali ma 270. Хоб чи хизмат чи хеле канал дори, чи хеле видео дори ака худо. TikTok нашид интервью. Мефурам 1000 подписчик 600 шава. Ақалам як 20 шава илтимос ёрдам те. Ака бародари азиз, мисол бигирем ранги акай меҳрбахш агар ки мақсад аз ҷод хиста ки натони мақсад ин маъюб ки боши хаймо дастгир некунӣ аз субшес мекунӣ ки хеле так бугу ранги меҳрбахш видеом ки мо хеле видео ка наметунем бародар субшес ва як видео ду видеота мекунем иншолло. Не мақсад оз сабшес кинем подписчик бисёр мешаванд дар лайк мезанад дар болу сабшесо. Подписаться менада боша аниқ бо. Ака бародар субшес вад мекунем мақсад ман намегум ки ман подписчико ман мехезан дарадатра подписаза мекунад уже ана ту 600 одам 600 подписчик мекунӣ. Ам як бор сабшес вад мекунем ё ки ду бор сабшес мекунем чизе ки ши бародар. Не ман ами чи дар кора бисёр подписчик шава. Ман агар агонж дар конес ами подписчик бисёр шава тамом. Бародар интернет часпидест аст. Алло. Алло. Модам я овозиш намечаспан ҳастем. Хаяр рекламаш кунем дастгириш мекунем. Гап нестай бародар дастгир мекунем чиш мекунем субшес мекунем проблема нестай. Шербачо канали акай меҳрбахша ҳама каса будурен дастгирӣ кунен. Ина ман закрепитиш мекунам. Канали акай меҳрбахша бародаро даст чиш кардам закрепитиш кардам. Аз субшес намеша зиёд яке ё ду кас шавад. Ва субшес намеша зиёд. Ва субшес намеша яке ду кас меша. ё ду кас меша. Бале бародар рост мегӯед. Ман ҳамура гуфтаистам ки субшес мекунам. Проблема нестам. Ман субшес мекунам. Шербачо и эфири ман ба хотири акай меҳрбахш ман эфир кардагӣ будам. Шербачо нашуд мошинот гап зохӣ. Мошино ман бародари азиз акай Беник видеои мошиноро имрӯз партофтам. Насиб бошад пагаҳ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Кадиме ки мақсад чӣ хеле хона мехоҳед ё ки замин мехоҳед ҳатман дар комментария нависед ё ки дар эфир нависед. Мо иншолло ки пагаҳ хонаҳои фурӯширо пешкаши шумо мегардонем. Бикун субшеса мекунам бародар иншолло. Дӯсти азиз Зухриддин Беник ва TikTok TG дӯстоне ки моро тамошо кардестанд. Ҳамаи акай меҳрбахш подписата кардем ё ки не як даст бардорем бародаро. Барои хотире ки эфири моро 45 дақиқа шидеса бояд ки эфиро қатъ кунем аз пайи навори навшин. Салому алайкум бародар. Кредит мон хона кредит хона проблема ёфтанд. Ман кадомша зинда бошед Насимҷон бародар интернетро медонем. Бале медонам. Акай меҳрбахша дастгирӣ кунем савоб мегирем. Бале бародар ман ба хотири савоб кардестам амбучина. О кадомаш ку акай меҳрбахш чанда подписчик омадагия ку бизад ҳозир бинавис чанда подписчик шид ҳозир. Ҳамра ҳозир тай 400 кунем бародаро бо иншолло ки хубтару беҳтар мешавад. Зинда бошед дӯстони азиз. Раҳмати калон барои дастгиритон. Мечаспи акай меҳрбахш бародар мечаспи мо ҳозир промои эфира мекушам. Иншолло ки бо дастгирӣ мекунам. Зухриддин бародар будро подписаза якара. Намешавад даромада акай меҳрбахш даромада нашидеса. Ду кас шид маву касе дигар. Фаҳмо. Инай бародармо киҷо шид Зухриддин гуфт ки ман подписаташ мекунам.
каром бародар кадоме мепартоя хона гап мезанад ки 50% 3-4 моҳ пас. дар ватсап навис бародари худат муроҷиат кун. дӯстони азиз 45 дақиқа мо ба шумо суҳбат кардастем. худованд нигаҳбон бошад. Акак каром чизе ки савол дошта бошед дар ватсап равон кун, муроҷиат кун. Ман иншоалло ки дар ватсап ҷавоб медиҳам. худо нигаҳбон дӯстон, то видеои то эфирои навбатӣ пагоҳ хонаҳои фурӯш мешавад, интизор шавед ва дар комментария бинависед ки аз кадом шаҳр ноҳияҳо мо хона пешкаш кунем. номерота парто номерои ма +7 962 956 3018. бародарjon ҳама каса саломат бошед. раҳмат. Зинда боши ака, зинда боши, дар ҳаққи арба дуогӯ бош. хоб дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. хонаҳои фурӯшиҳо интизор шавед.